мард барои рафъи ниёзаш ба сатил нишаст. Ногаҳон пумабача ба наздаш омад ва бо ӯ бозӣ карданро сар кард. Аммо мард фикр кард ки ин танҳо гурба аст ва ӯро ба зонуи худ шинонд. дар ҳоле ки ӯ ба гурбаи зебо ҳавасманд буд, ногаҳон пумаро дид, ки дар пеши ӯ истода буд. вақте ки ӯ дарк кард, ки ба мушкилоти зиёд дучор шудааст, ӯ фавран пумабачаро ба канори худ партофт ва барои наҷоти ҷони худ фирор кард. пума ӯро таъқиб кард. дар ҳамин ҳол дӯстонаш ҳангоми шунидани овози ӯ хӯроки нисфирӯзӣ омода мекарданд. чун ба кӯҳ нигаристанд, диданд, ки пума аз паси ӯ медавад. он гоҳ мард таваққуф кард ва фикр кард, ки ҳоло дар ҷои амн аст. аммо лаҳзаи дигар пума ба болои ӯ ҷаҳид ва ҳарду аз кӯҳ ба поён ҳаракат карданд. баъд мард бархост ва дид, ки пума ба ҳамлаи нав омодагӣ мебинад. вай зуд сӯзандаро аз сумкааш берун овард ва вақте ки пума ба болои ӯ ҷаҳид, бо ин сӯзан зад. пума аз ин суст шуда ба кӯҳҳо баргашт. дӯстонаш барои шуҷоаташ ба ӯ кафкӯбӣ карданд. аммо вақте ки ба ӯ акси харошида шудани пушташро нишон доданд, ӯ аз ҳуш рафт.